ассалому алайкум тамошобинони арҷманд, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии ахбор мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. дар шароити кунунӣ рушди фаъолияти инноватсионӣ дар самти технологияҳои рақамӣ ва ҷорӣ намудани технологияҳои зеҳни сунъӣ шарти асосии рақобатпазирии иқтисодӣ ба шумор меравад. ҷорӣ намудани технологияҳои зеҳни сунъӣ ҳосилнокии меҳнатро ба таври назаррас баланд бардошта, норасоии қувваи кории қобили меҳнатро бартараф менамояд. ҳамкорамон Дилшод Ҳакимзода мавзӯъро шарҳ медиҳад. ташаккули суръати баланди даромаднокии иқтисоди миллӣ дар замони зуд тараққиёбандаи ҷаҳон ба истифодаи технологияҳои пешқадаму муосир марбут аст. бинобар ин ҳукумати мамлакат, хосатан президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин соҳа аҳамияти махсус зоҳир намуда, оид ба корбарӣ ва истифодаи васеъи технологияҳои рақамӣ пайваста тадбирҳои судманду самарабахш меандешанд. дар заминаи эълон гардидани солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия, стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 қабул гардида мавриди амал қарор дорад, чунки зеҳни сунъӣ падидаи нав буда, бо дар назардошти раванди ҷаҳонишавӣ, рушди илму техника ворид ва истифода гардидани технологияҳои пешқадаму муосир дар ҳама соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ хеле муҳим мебошад. ин аст ки дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи технологии шаҳри Душанбе конференсияи ҷумҳуриявии илмии амалӣ дар мавзӯи нақш ва таъсири зеҳни сунъӣ дар рушди технологияҳои инноватсионӣ баргузор гардид, ки дар он олимону коршиносон маъруза намуданд. гуфта шуд, ки дар заминаи рушди нерӯи зеҳнӣ сатҳи истифодаи дастовардҳои илм дар истеҳсолот баланд гардида метавонад дар иҷрои ҳадафҳои стратегии Тоҷикистон замина гузорад, чунки асоси зеҳни сунъиро таъмини соҳаҳо бо технологияҳои рақамии иттилоотиву коммуникатсионии пешрафта ташкил медиҳад. бо дар назардошти таҷрибаи ҷаҳонӣ истифодаи зеҳни сунъӣ дар соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ аз ҷумла маориф, тандурустӣ, меҳнат, саноат, кишоварзӣ, ҷалби сармоя ва хизматрасонӣ зарур арзёбӣ мегардад. имрӯз ҷорисозии зеҳни сунъӣ дар тамоми соҳаҳои фаъолияти инсон нақши муҳим дошта, тавассути пешбурди фалсафаи тараққиёти ҷаҳишӣ метавонад яке аз қувваҳои пешбарандаи иқтисодиёт гардад ва ҳосилнокиву самаранокии меҳнатро ба маротиб зиёд намояд. Тоҷикистон бо истифода аз унсурҳои зеҳни сунъӣ ба амалишавии ҳадафҳои стратегӣ аз ҷумла рушди энергияи сабз, иқтисоди рақамӣ, ҳукумати электронӣ ва дигар афзалиятҳои миллӣ ноил гардида, дар ин асно ба қатори кишварҳои пешқадам ворид мегардад. Дилшод Ҳакимзода, мақсади мақсад, ахбор. ҳаргоҳе ки фасли сармо фаро мерасад ва мавсими обозӣ меояд, маъмулан соҳили баҳру дарёҳо, обанборҳо, кӯлҳо ва каналҳо пур аз истироҳаткунандагон мешавад. донистани қоидаҳои обозӣ ва дуруст риоя намудани онҳо метавонад аз оқибатҳои ногувори ҳодисаҳои нохуш ҷилавгирӣ намояд. аквапаркҳое ки дар шаҳри Душанбе фаъолият намуда истодаанд, ки дар он тамоми қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми шиноварӣ муҳайё гардидааст. Иброҳим Назруллозода ва Баҳодури Истан гузориш медиҳад. бо мақсади пешгирии ҳодисаҳои нохуш дар иншооти обӣ Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба сокинону меҳмонони кишвар тавсия медиҳад, ки танҳо дар ҷойҳои барои обози пешбинишуда шиноварӣ намоянд. аз ҷумла аквапаркҳое ки дар шаҳри Душанбе фаъолият намуда истодаанд, иҷозатномаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро барои қабули шаҳрвандон доранд ва дар он тамоми қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми шиноварӣ муҳайё гардидааст. пеш аз оне ки мизоҷон вориди маркази обшорон мешаванд, онҳо сараввал аз тарафи мо кормандони тиб аз назар гузаронида мешаванд, то ки ба ягон бемориҳои сироятӣ ё бемориҳои пӯст гирифтор набошанд. нуқтаи тиббии обшорон бо ҳама намуд маводҳои доруворӣ таъмин карда шудаанд. дар ҳама ҳолат мо ёрии аввалини худро ба мизоҷон мерасонем. обҳои ҳавзҳо ҳамарӯза бо маводҳои химиявӣ безарар карда мешаванд. сокинону меҳмонони пойтахт метавонанд аз ин маконҳои барои саломатӣ бехатар ва дорои шароити мусоиди шиноварӣ истифода намоянд, зеро обозӣ дар кӯлу дарёҳо агар аз як ҷиҳат ба саломатӣ таъсири манфӣ расонад, аз тарафи дигар дар сурати риоя накардани қоидаҳои он метавонад инсонро ба марг рӯбарӯ намояд. яке аз чунин маконҳои барои шиноварӣ муносиб ин муассисаи давлатии маркази хизматрасонии обшорон дониста мешавад, ки
имрӯзҳо фаъолияти худро дар сатҳи баланд ба роҳ мондааст ва сокинони пойтахт бо ҳамроҳии наздиконашон ба ин маркази дилхушӣ омада истироҳат менамоянд. Маркази мазкур аз маҷмӯаҳои истироҳатӣ, ҳавзҳои шиноварӣ бо фаввораҳои дорои тасвирҳои гуногун, аттраксионҳои беназири обӣ барои калонсолон ва кӯдакон, майдонҳои бозиҳои шавқовар ва дигар таҷҳизоти дилхушӣ дар об иборат мебошад. Дар маркази хидматрасонии обшорон барои истироҳати оилавӣ гӯшаҳои махсуси муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти муосири обӣ созмон дода шудааст. Маврид ба зикр аст, ки қисме аз аттраксионҳои марказ намунаи навтарини таҷҳизоти муосири ҷаҳонӣ буда, бори аввал дар шаҳри Душанбе мавриди истифода қарор дода шудааст. Иброҳим Назрозода, Баҳодури Истам, шаҳри Душанбе, Ахбор. идомаи ахбор. 25 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, рафти корҳои ободониву созандагӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти муҳим, суҳбату мулоқот бо сокинони шаҳру ноҳияҳо ва иштирок дар тантанаҳои ҷашни ваҳдати миллӣ ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ташриф оварданд. боздиди кории сарвари давлат аз ноҳияи Ванҷ оғоз ёфт. меҳмони олиқадрро дар деҳаи Панҷшанбеободӣ ноҳия сокинон ва аҳли фарҳангу ҳунар гарму самимӣ истиқбол намуданд. бояд гуфт, ки ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ванҷ 140 иншооти таъйиноти гуногун ба нақша гирифта шуда буд. аз ин шумора то имрӯз 90 иншоот мавриди истифода қарор гирифтааст, ки дар самти муҳайё намудани ҷойҳои нави корӣ, беҳтар гардонидани вазъи кору хизматрасонӣ ва баланд бардоштани сифати зиндагии мардум нақши муҳим мегузорад. вобаста ба таъминоти аҳолӣ бо нерӯи барқ, кам кардани талафот, муоинаи техникӣ, ҳамзамон ҷиҳати тарғибу ташвиқ ва гузаронидани корҳои фаҳмондадиҳӣ байни аҳолӣ доир ба истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон аз ҷониби намояндагони раёсати агентии назорати давлатии энергетикии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Кӯлоб ба таври мунтазам тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон вобаста ба татбиқи ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, истифодаи мақсадноки имкониятҳои мавҷуда дар самти таъминоти аҳолӣ бо нерӯи барқ ва назорат ҷиҳати риояи талаботҳои қонунҳои амалкунанда аз ҷониби масъулон ва намояндагони ниҳодҳои дахлдор тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардида истодааст. раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Кӯлоб аз ҷумлаи ниҳодҳое мебошад, ки самти фаъолияти он дар заминаи татбиқи дастуру супоришҳои ҳукумати кишвар доир ба масъалаҳои таҳким бахшидани фаъолият ва танзим дар соҳаи энергетика равона гардидааст. давоми соли ҷорӣ аз ҷониби намояндагони раёсат дар минтақаи Кӯлоб дар асоси нақшачорабиниҳои таҳия гардида доир ба назорати истифодаи оқилонаву самараноки нерӯи барқ дар корхонаҳои саноативу буҷетӣ, муоинаи техникӣ миёни аҳолӣ, коҳиш додани талафот ва дигар масъалаҳои марбути соҳа тадбирҳои мушаххас амалӣ гардида дар ин самт тибқи таҳлилу натиҷаҳои муайяншуда то рафт нишондодҳо беҳтар арзёбӣ мешаванд. дар тӯли 5 моҳи соли равон раёсати агентии назорати давлатии энергетикии минтақаи Кӯлоб зиёда аз 135 адад муассисаҳои буҷетиро аз муоинаи техникӣ гузаронданд. дар ин давра зиёда аз 70 адад санадҳои қоидавайронкунӣ дар ҳаҷми 101 000 сомонӣ тартиб дода ба буҷети давлат ворид намуданд. аз он ҷумла протоколҳои қайронкунии маъмурӣ 170 адад тартиб дода дар ин давра зиёда аз 65 000 сомонӣ ба буҷети ҷумҳуриявӣ ворид намуданд. дар ин давра бо мақомотҳои қудратӣ аз он ҷумла шуъбаҳои корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияи минтақаи Кӯлоб зиёда аз 88 адад протоколҳои қайронкунии маъмурӣ тартиб дода зиёда аз 13 000 сомонӣ ба буҷети ҷумҳурӣ ворид намуданд. бо мақсади таъмини истифодаи самараноку сарфакорона ва пешгирии ғайриқонунӣ истифодабарии нерӯи барқ дар мамлакат соли равон ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид гардид, ки дар асоси тағйироти воридшуда ҷавобгарии ҷиноятӣ пурзур карда шуд. тибқи маълумот дар ин самт аз ҷониби намояндагони раёсат дар минтақаи Кӯлоб давоми соли ҷорӣ то кунун наздики 1000 ҳолати баргузории чорабиниҳои мақсадноки маърифатӣ ва корҳои тарғиботиву фаҳмондадиҳӣ миёни истифодабарандагони нерӯи барқ амалӣ шудааст. истифодабарии оқилона ва самараноки энергияи барқ ҳам дар буҷети худи ҳар як хонавода ҳам дар буҷети ҷумҳурии Тоҷикистон манфиати калон доштад. аз истифодабарандагони қувваи барқ хоҳиш менамоям, ки
нерӯи барқу сарфахона ва оқилона истифода бурда дар пешрафти ҷумҳурии азизамон саҳмгузор бошанд. муҳлати амалисозии пурра яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ то рафт наздиктар мешавад. дар робита ба ин истифодабарандагони нерӯи барқро низ зарур аст ки талаботи қонунгузории мамлакатро дар ин самт риоя намуда истифодаи сарфакоронаи қувваи барқро ба роҳ монанд то ин ки ҷиҳати таъминоти аҳолӣ мушкилоти мавҷуда бартараф гардида боз ҳам заминаҳои беҳтари рушду пешрафти иқтисодиёти кишвар ва ҳаёти орому осоиштаи мардум фароҳам оварда шавад. олим носирзода, хуршеди нодирхон, минтақаи кӯлоб, ахбор. яке аз самтҳои калидӣ ва таъминкунандаи пешрафти ояндаи мамлакат соҳаи маориф маҳсуб меёбад. дар шаҳри Конибодон барои бунёди инфрасохтори замонавии таълиму тарбия тамоми воситаю имкониятҳо истифода бурда мешавад. гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбони Қурбон. дар доираи маъракаи ободониву бунёдкориҳо ба истиқболи сазовори ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Конибодон бунёди силсилаи иншооти таъиноти гуногун бо маром идома дорад. аз ҷумла дар пайравӣ аз сиёсати бунёдкорона ва маорифпарваронаи сарвари давлат ҷиҳати рушди соҳаи маориф ва фароҳамсозии шароити мусоид барои таълиму тарбияи насли наврас бо дар назардошти афзоиши босуръати аҳолӣ бунёди мактабҳои нав ва синфхонаҳои иловагӣ роҳандозӣ мегардад. дар ин радиф бо мақсади беҳтарсозии шароити таълиму тарбияи хонандагон ва ба таълиму тарбия фарогирифтани кӯдакон дар шаҳру деҳот танҳо соли равон 4 бинои муассисаи таҳсилоти миёнии умумӣ ва 5 бинои кӯдакистон ба истифода дода мешавад. сохтмони бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнии умумӣ рақами 18 дар ҷамоати деҳоти кӯҳандиёр ки барои таҳсили 1000 хонанда пешбинӣ шудааст бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суд бунёд гардида барои таълиму тарбияи хонандагон шароити мусоид муҳайё карда мешавад. бунёди муассисаи нави таълимӣ мушкилоти сокинони маҳаллро осон хоҳад кард ва бинои хуштару замонавии мактаб ба ҳусни деҳа шукӯҳи тозае хоҳад бахшид. мактаби мо 1968 таъсис ёфта буда зада мебошад. бо дастгири ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бинои нав сохта истодааст барои 320 нафар хонанда. мактаб дар 2 ошхона иборат буда ошхона, толои варзишӣ, майдончаи варзишӣ сохта мешавад. ният дорем соли хониши навро дар бинои нав оғоз дорем. воқеан солҳои охир бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат дар шаҳру деҳоти Конибодон ҷиҳати рушди соҳаи маориф ва фароҳамсозии шароити мусоид барои таълиму тарбияи насли наврас корҳои назаррас ба анҷом расонида мешавад. зеро маориф яке аз соҳаҳои афзалиятноки ҷомеа ба шумор рафта рушду такомули он ба рушди ҷомеа тавъан буда таълиму тарбияи насли наврас ба он мусоидат менамояд ки хонандагон дар ҷомеа ҳамчун шахси босавод ба воя расанд. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Конибодон, ахбор. ноҳияи Босе яке аз ноҳияҳои аграрӣ дар минтақаи Кӯлоб маҳсуб ёфта. кишоварзон дар таъмини сабати истеъмолӣ саҳми назаррас доранд. заминҳои корами обӣ дар ноҳия самаранок истифода гардида хоҷагидорон ҳамасола ба гирифтани ҳосили фаровон мушарраф мегарданд. имрӯзҳо кишоварзон баробари ҷамъоварии самари меҳнати худ ҳамзамон кишти такрории зироатро низ роҳандозӣ намуданд. Анваршоҳ Сайдализода гузориш медиҳад. таъмини амнияти озуқаворӣ ки аз ҳадафҳои стратегияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад, муваффақ гардидан дар ин самт пеш аз ҳама аз рушди мунтазами соҳаи кишоварзӣ вобаста мебошад. барои таъмини рушди соҳа ва зиёд кардани ҳаҷми сесоли маҳсулоти кишоварзӣ, хоҷагидорони ҷамъияти шаҳраку деҳоти ноҳияи Восе ба масъалаи истифодаи самараноки заминҳои корам ҳарчи бештар ба шуғл таъмин намудани сокинон ва таъмини амнияти озуқаворӣ чораҳои зарурӣ меандешанд. ба иттилои масъулони раёсати кишоварзӣ, майдони умумии заминҳои корам дар ноҳияи Восе 22
10496 гектарро ташкил дода 14136 гектари он заминҳои корами обӣ мебошанд. Дар мавсими имсола хоҷагидорон дар майдони 10930 гектар ғалладонагиҳо, дар майдони 8280 гектар зироатҳои техникӣ, 1362 гектар сабзавот, 770 гектар полезиҳо ва 507 гектар зироатҳои хӯроки чорво кишт карданд. заҳмати софтилонаи кишоварзони хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои сесолии ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ноҳия имрӯз самараи хуб ба бор овардааст. албатта дар баробари мусоид омадани боду ҳаво инчунин истифода аз тавсияву маслиҳати мутахассисон, риояи талаботи қоидаҳои агротехникӣ яке аз омилҳои фаровонҳосили ба ҳисоб меравад. бо ин дар назар дошт, ин сол аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи восеб парвариши зироатҳои кишоварзиро дар асоси тавсияву маслиҳати мутахассисон ва интихоби тухмиҳои хушсифат ба роҳ монда аз ҳосили хуби сабзавот ва нашунамои зироатҳои полезӣ қаноатманданд. хоҷагидорон ҳосили сабзавотҳоро барои рӯзғор истифода бурда, ҳамзамон дар таъмини сабати истеъмолии сокинони гирду атроф ва бозори дохилӣ саҳми арзанда мегузоранд. имрӯзҳо хоҷагидорон ба ҷонвории ҳосили барангпарваридаи ғалаву сабзавот машғул мебошанд. даври худи барзгарон мегӯянд, ҳарчанд кор дар саҳро саҳлу осон нест, вале дар сурати ба самар расидани заҳмати кашидаи марди деҳқон рӯҳияи меҳнатдӯстӣ баланд хоҳад гардид. баробари ҷамъоварии ҳосил, заҳматкашони хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои сесолии ноҳия ҳамзамон кишти такрории зироатҳои кишоварзиро вусъат бахшиданд. имрӯзҳо кишти такрории шолӣ дар заминҳои холишуда мувофиқи мақсад ба роҳ монда шудааст. таъмини амнияти узуқоварӣ ки аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат маҳсуб меёбад, аҳли заҳмати ноҳияи восеб пайваста талош менамоянд ки дар ин самт қадамҳои устувор гузоранд ва ба ин васила дар таъмини сабати истеъмолии аҳолӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ба шуғли доимиву мавсимӣ фаро гирифтани сокинон ва баландбардоштани сатҳи некуаҳволии онҳо саҳмгузор бошанд. анваршоҳ сайдализода, сайҳомиди шариф, ноҳияи восеб, ахбор. 25 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нахуст роҳи маркази ноҳия то нуқтаи пайвастшавӣ ба шоҳрои Душанбе Кулмаро ба истифода доданд. роҳи мазкур дар доираи татбиқи ҳадафҳо барои ба талаботи байналмилалӣ мутобиқ намудани шароити хизматрасонӣ бунёд шуда аз ду хатти ҳаракат иборат мебошад ва дар маҷмӯъ 16 километрро ташкил медиҳад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд, ки бунёди роҳ ба ташаккули долонҳои нақлиётӣ, рушди устувори иқтисодӣ ва боз ҳам беҳтар намудани шароити зиндагии мардум мусоидат мекунад. бунёди истгоҳҳои нақлиётӣ, гузаргоҳ барои пиёдагардон, шинонидани дарахтони ороишиву сояафкан ва сабзкорӣ зебогии роҳро таъмин намудааст. қисмҳои роҳ дар маҳалҳои аҳолинишин тибқи талабот чароғон карда шудааст, ки шабонгаҳ дар баробари таъмини рӯшноию зебоӣ ҳамзамон ба осудагию бехатарии мардум мусоидат менамояд. бо сипориши роҳбари давлат дар доираи ҳамин лоиҳа 3 километр роҳҳои дохилии ноҳияи Ванҷ низ навсозӣ хоҳад шуд. роҳи марказии ноҳия то нуқтаи пайвастшавии ба шоҳрои Душанбе Кулма аҳамияти зиёди иқтисодиву иҷтимоӣ дошта барои баланд бардоштани ҳаҷм ва сифати боркашонию мусофиркашонӣ замина мегузорад. иҷрои саривақтии сипоришҳои роҳбари давлат имкон фароҳам овард, ки бунёди роҳ дар муҳлати муайян гардида мутобиқ ба талаботи лоиҳавӣ ба анҷом расонда шавад. баъди ифтитоҳи қитъаи роҳ, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи масъулини дахлдори соҳа ва коргарону мутахассисонро ба нигоҳубини дурусти роҳ барои солиёни зиёд ба мардум хизмат расонидан ҷалб намуданд. идомаи ахбор. соли 2025 дар мамлакат наздики 5000 истироҳатгоҳи наздимактабӣ, варзишӣ, санаторӣ, солимгардонӣ ва меҳнатӣ омода карда шуданд, ки дар онҳо беш аз 250 000 нафар кӯдакон ва наврасон ба истироҳату фароғат фаро гирифта мешаванд. ҳамкорони мо аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат гузориш медиҳанд.
дар марҳилаи якуми сафарбаркунии кӯдакон ба истироҳатгоҳи Ширкент шаҳри Турсунзода як гурӯҳ хонандагони аз 7 то 14 сола ба фароғатгоҳи тобистона ҷалб карда шуданд. Ба ин муносибат дар шӯрои иттифоқҳои касабаи вилояти Хатлон бо иштироки наврасон ва падару модарони онҳо ҷамъомад доир гардид. Дар ин чорабинӣ масъулин таъкид доштанд ки кӯдакони оилаҳои камбизоат, ятиму бепарастор, хонандагони болаёқат ва фарзандони кормандон ба истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ фиристонида мешаванд. Хушбахтона дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарофати сулҳу оромӣ кӯдакон ба таҳсил ва таълиму тарбият ҷалб гардида, хонандагони болаёқат имкон доранд ки ҳар тобистон дар давраи таътил ба истироҳату фароғат ҷалб карда шаванд. шукронаи ваҳдати миллӣ, шукронаи осудагии ватани азизамон, шукронаи пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки имрӯз мардуми Тоҷикистон дар фазои осуда ором зиндагӣ доранд. масъалан ҳамин оромӣ осудагии кишвари азизи мо аст ки кӯдакони мо метавонанд дар тамоми осоишгоҳҳои берун аз шаҳрӣ истироҳат намоянд. иттифоқҳои касаба бо истифода аз ҳамаи имкониятҳои мавҷуда кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки дар мавсими имсола ҳарчи бештар кӯдакони болаёқату ниёзманд ва ятиму бепарастор ба истироҳатгоҳҳо ҷалб карда шаванд. таъкид карда шуд ки ҷиҳати хубу хотирмон сипарӣ намудани давраи таътил дар истироҳатгоҳ бояд кӯдакон ба қоидаҳои дурусти машғулиятҳо, тозагӣ ва муносибати байни ҳамдигарӣ дуруст риоя намоянд. истироҳатгоҳи Ширкент дар мавзеи хушбоду ҳаво бо фароҳам овардани имкониятҳои будубош барои то 450 нафар кӯдакону наврасон бунёд шудааст. ҳоло дар истироҳатгоҳи мазкур барои фароғати хушу гуворои кӯдакону наврасон тамоми шароиту имконот муҳайё мебошад. дар истироҳатгоҳи 20-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар ноҳияи Ҷаббор Расулов басти якуми истироҳати тобистонаи наврасону ҷавонон оғоз гардид. дар маросими оғози басти якум намояндагони шӯрои иттифоқҳои касаба ва раёсати маориф иброз доштанд ки тобистони соли равон дар вилояти Соғд ба чорабиниҳои солимгардонӣ фарогирии зиёда аз 75 000 кӯдакону наврасон ба нақша гирифта шудааст. инчунин аз ҷониби иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Соғд кӯдакони ятиму бепарастор ғолибони озмуну олимпиадаҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ба таври ройгон ба истироҳату фароғат фаро гирифта мешаванд. соли ҷорӣ 10 лагерҳои берун аз шаҳрӣ, 741 истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ, 103 истироҳатгоҳи меҳнати истироҳатӣ ва 102 истироҳатгоҳҳои варзиши беҳдоштӣ амал мекунанд ва мо масъулини шӯрои иттифоқҳои касабаи вилояти Суғд низ кӯшиш ба харҷ медиҳем ки то ки имсол низ истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон хубу хотирмон гузарад. шароити мусоид дар заминаи бунёди инфрасохтори зарурӣ ба монанди хобгоҳҳои замонавӣ, синфхонаҳои барҳаво барои гузаронидани машғулияти гуногун дар доираи маҳфилҳои амалкунанда, китобхона, толори фарҳангӣ, ошхона, майдончаҳои варзишӣ ва ҳафзи шиноварӣ ба он боис гаштааст ки наврасону ҷавонон барои сипарӣ намудани давраи таътили тобистона ин маконро ихтиёр кунанд. дар ҳар баст ки дар маҷмӯъ 10 рӯзро дар бар мегирад, аз ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат наврасону ҷавонон ба истироҳат фаро гирифта мешаванд. дар ин суратгоҳ дар як рӯз 4 бор ба мо хӯрок медиҳанд ва дар соатҳои аз 11 то 12:30 мо дар маҳфилҳои гуногун иштирок мекунем. ҳар рӯз мо машқҳои пагоризӣ мекунем ки дар он мо медавем ва барои саломатии мо ин манфиатовар аст. дар басти якум агар бештар аз 200 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд ба истироҳат фаро гирифта шуда бошанд, дар басти дуюм аз шаҳри Душанбе ва вилояти Хатлон низ шумораи зиёди наврасону ҷавонон барои хубу хотирмон сипарӣ намудани давраи таътили тобистона ба ин ҷо меоянд. дар ҳар баст барои солимгардонӣ ва инкишофи нерӯи эҷодии наврасону ҷавонон вобаста ба синну сол маҳфилҳои гуногун амал мекунад. дар истироҳатгоҳ 10 маҳфил фаъолият мебарад ки ин маҳфилҳои шашкаву шоҳмот, маҳфили дӯзандагӣ, маҳфили рақс, маҳфили сурудхонӣ, ровии беҳтарин, китобхони беҳтарин ва якчанд намуд маҳфилҳои варзишӣ аз ҷумла футбол, волейбол, баскетбол, обозӣ ташкил карда шудааст.
истироҳатгоҳи наврасону ҷавонон ба номи 20-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи ҷаббор расулов масоҳаташ 6.5 гектар буда соли 2011 сохта ба истифода дода шудааст. истироҳатгоҳ дорои 6 бинои дуошёнаи хобгоҳ ва дигар иншооти зарурӣ буда тобистони имсол имкони ба истироҳат фаро гирифтани 1800 нафар хонандаро дорад. истироҳатгоҳи бачагонаи берун аз шаҳри Ширкент дар басти аввал 380 нафар кӯдакону наврасонро аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба истироҳату фароғат қабул кард. Он дар яке аз мавзеъҳои хушбоду ҳавои шаҳри Турсунзода ҷойгир буда дорои тамоми шароити истироҳату фароғат мебошад. Мувофиқи нақшаи корӣ барои нигоҳубини шабонарӯзии кӯдакон дар ин истироҳатгоҳ 28 нафар мураббиён ба кор ҷалб карда шуданд. Акнун истироҳаткунандагон 12 рӯзи таътили тобистонаашонро дар ин мавзеъ сипарӣ хоҳанд кард. қисме аз истироҳаткунандагонро кӯдакону наврасони ятим, бепарастор, аз оилаҳои камбизоат, кӯдакони дорои имконияти маҳдуд ва тарбиятгирандагони мактаб-интернатҳо ташкил медиҳанд, ки дар доираи сиёсати инсонпарварона ва зери ғамхории доимии роҳбарияти олии кишвар ба таври ройгон бо роҳхат таъмин карда шуданд. дар истироҳатгоҳи бачагонаи Ширкент тамоми шароитҳо барои буду бош ва иштироки кӯдакон муҳайё карда шудааст. аз он ҷумла майдончаи футбол, майдончаҳои варзишӣ барои пионербол, баскетбол, ҳавзи шиноварӣ, ошхона. ман метавонам ки дар як рӯз 4 вақт бо хӯрокҳои гарм кӯдакон таъмин карда шуданд. ҳама мураббиё аз рӯи нақшаи корӣ бо кӯдакон бо реҷаи рӯз ки тадқиқ шуда кор ва фаъолият менамоянд. дар истироҳатгоҳ утоқҳои хоб, бунгоҳи тиббӣ, ошхона, китобхона, майдончаи варзишӣ ва ҳавзи шиноварӣ ба талаботи имрӯз мутобиқ гардонида шуда. барои босамар гузаштани таътили хонандагон бозиҳои шавқовари зеҳнию варзишӣ ва барномаҳои фарҳангию фароғатӣ гузаронида мешаванд. маврид ба зикр аст, ки дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 феврали соли 2025 дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасон дар соли 2025 дар ҳудуди мамлакат қариб 5000 истироҳатгоҳҳои наздимактабӣ, варзишӣ, санаторӣ, солимгардонӣ ва меҳнатӣ омода гардида, дар онҳо беш аз 250 000 нафар кӯдакон ва наврасон дар 4 баст ба истироҳату фароғат фаро гирифта мешаванд, ки татбиқи ин тадбир ба зиммаи Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон вогузор карда шудааст. фаъолияти ҳама намуди истироҳатгоҳҳо тибқи хулосаҳои хадамоти ваколатдори санитарию эпидемиологӣ, зидди инҳисорӣ ва зидди сӯхтор ба роҳ монда шуд. дар истироҳатгоҳи Ширкенти шаҳри Турсунзода гурӯҳҳои гуногуни иҷтимоии кӯдакону наврасон аз синни 7 то 14 сола омада якҷоя мавсими тобистонро дар басти якум бо истироҳату фароғат фаро гирифта мешаванд. бояд гуфт, ки масъалаи таълиму тарбияи насли наврас дар замири онҳо бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ, пост доштани арзишҳои миллию фарҳангӣ ва талқин намудани ҳурмату эҳтиром нисбат ба калонсолон яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ ба шумор меравад. ҳамин аст, ки ҳамасола аз ҷониби ҳукумати кишвар ҷиҳати ба истироҳату фароғати тобистона фаро гирифтани кӯдакону наврасон пайваста тадбирҳои муассир андешида ба онҳо шароиту имконияти зарурӣ фароҳам оварда мешавад. лагери истироҳатии тобистонаи кӯдакон ва наврасони ноҳияи Рашт дар мавзеи хушбоду ҳавои дараи Камароб ҷойгир мебошад. дар ин макони истироҳатӣ барои истироҳату фароғати хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва мактаби интернати ҷумҳуриявӣ тамоми шароитҳо муҳайё мебошад, то давраи таътили тобистонаи мактабачагон боз ҳам хушугуворо гузаронида шавад. имсол дар се марҳила лагери истироҳат ташкил намудем. марҳилаи якуми он оғоз гардид, ки дар он 50 нафар фаро гирифта мешавад. барои истироҳаткунандагон тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ин макони зебоманзари соҳили дарёи Сорбоғ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд бо мақсади фароҳам овардани шароити зисту фароғати хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Рашт як қатор иншооти замонавӣ ва зербиноҳои иловагӣ бунёд кардааст, ки ҳамасола кӯдакону наврасон дар мавсими тобистон ба истироҳат ҷалб карда мешаванд. аз ҷумла хобгоҳи дуошонаи кушодубарҳаво барои 50 ҷой, толори маҷлисгоҳ, ошхона, майдончаҳои варзишӣ барои футболу волейбол ва гузаронидани дигар намудҳои варзишию фарҳангӣ муҳайё мебошад, ки дар дигар ноҳияҳои минтақаи Рашт чунин макони истироҳатӣ барои истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон умуман вуҷуд надорад. ба гуфти масъулини соҳаи маорифи ноҳияи Рашт, мавсими истироҳатии тобистонаи кӯдакону наврасон аз 3 давр иборат буда. дар ин макони зебоманзари дараи Камароб
соли равон зиёда аз 200 нафар хонандагони фаъоли соҳиби истеъдоди муассисаҳои таълимӣ ва мактаби интернати шаҳраки Навобод истироҳати тобистонаи худро мегузаронанд. дар ин истироҳатгоҳи мавсимии тобистонаи дараи камароби ҷамоати деҳоти ба номи боқираҳимзода даҳҳо нафар омӯзгорони соҳиби истеъдоду соҳиби ихтисоси фанҳои алоҳида ҷалб гардиданд, ки баробари истироҳат онҳо ба хонандагон машғулиятҳои иловагӣ мегузаронанд то малакаи донишу истеъдоди толибилмон, маҳорату лаёқати шеърхонӣ ва дигар фанҳои таълимӣ боз ҳам баланд бардошта шавад. бо мақсади боз ҳам ҷалби бештари хонандагон ба истироҳати тобистона дар назди як қатор муассисаҳои таҳсилоти миёнаи ноҳияи Рашт ташкили лагерҳои назди мактабӣ пешбинӣ шудааст, ки рӯзҳои наздик ба фаъолият шурӯъ мекунанд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. Тансиҳату хонобод бошед.